як гурӯҳ аз мансабдорони ҳукумати Ашраф Ғани раиси ҷумҳури барканоршудаи Афғонистон, ки 1 моҳ пеш аз Кобул фирор карда буд, аз идомаи кори ин давлат дар хориҷ хабар доданд. дар эъломияе ки 28 сентябр дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, давлати ҷумҳурии исломии Афғонистон ягона асоси қонунии низоми сиёсии Афғонистон дониста шудааст. ба гуфтаи муаллифони изҳорот, ин давлат бар пояи интихобот ва орои мардум ташкил гардида, ҳеҷ низому ҳокимияти дигарон наметавонад бар хилофи моддаҳои қонуни асосии ҷойгузини низоми мавҷуда гардад. дар изҳорот аз ҳеҷ шахсияте ном бурда нашудааст, маълум нест маркази фаъолияти онҳо дар куҷост ва давлатро кӣ раҳбарӣ мекунад. пештар Амрулло Солеҳ, муовини аввали Ашраф Ғани, иддао карда буд, ки бар асоси қонуни асосӣ вай иҷрокунандаи раиси ҷумҳури Афғонистон аст, аммо айни замон дар куҷо ва дар чӣ вазъ будани ӯ маълум нест. дар изҳорот ҳам гуфта шудааст, ки муовини аввали президент ба ҳайси сарпарасти давлат ифои вазифа намуда, фаъолиятро ба пеш хоҳад бурд. агар муовини аввал омодаи пешбурди умур набошад, муовини дуввум раиси Сенат ва вазири корҳои хориҷӣ ба ҳайси сарпараст муаррифӣ хоҳад шуд. давлати ҷумҳурии исломии Афғонистон аз кишварҳо хостааст, ки робитаи худро бо онҳо ҳифз карда, гурӯҳи «Толибон»ро ба расмият нашиносанд. дар изҳорот ҳамчунин аз ҷабҳаи муқовимат бо «Толибон» пуштибонӣ шудааст.